ҳукумати Русия тартиби сафари донишҷӯёни хориҷиро барои идомаи таҳсил дар донишкадаҳои ин кишвар муайян кард, вале иҷозати сафар танҳо ба кишварҳое рабт мегирад, ки парвозҳои оддияшон бо Русия барқарор шудааст. Пештар гуфта мешуд, ки бо сабаби баста будани роҳҳо зиёда аз 3000 донишҷӯи тоҷик натавонистанд ба Русия баргарданд ва дар ватан низ ба иллати сустӣ ва гаронии нархи интернет аз таҳсили маҷозӣ дур монданд. Аз сӯи дигар то ҳол байни Тоҷикистон ва Русия парвозҳои муқаррарӣ аз сар гирифта нашуданд. Роспотребнадзор, як ниҳоди танзимкунандаи умури бедоштии Русия, тартиби ворид шудани донишҷӯёни хориҷиро бо ин кишвар чунин муайян кард, ки онҳо бояд 2 дафъа аз озмоиши бемории COVID-19 гузаранд. Ташхиси аввал бояд на дертар аз 3 рӯзи пеш аз вуруд ба Русия ва ташхиси дуввум дар давоми 72 соати баъди расидан ба ин кишвар супорида шавад. ин қарор танҳо ба кишварҳое дахл дорад, ки бо Русия парвозҳои муқаррариро оғоз намуданд. Тоҷикистон ба ин гурӯҳи кишварҳо дохил намешавад. вазири маориф ва илми Тоҷикистон рӯзи 5 феврал гуфт, соли гузашта 3000 ҷавони тоҷик ба донишгоҳи хориҷӣ дохил шуданд, вале бо сабаби баста будани марзҳо натавонистанд ба макони таҳсилашон раванд. ба қавли Маҳмад Юсуф Имомзода, бештари донишҷӯён бояд ба донишгоҳҳои Русия ва Чин мерафтанд.